салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ҳамаатон мисли ҳамеша дар канал. Умедворам ҳамаатон хуб ҳастед. Дирӯз дар топ 5 чемпионатҳои Аврупо якбора чанд бозии ҷолиб гузашт. Бозиҳое буданд ки воқеан сазовори диққатанд, бо интрига, бо фишор, бо лаҳзаҳои ҳалкунанда. Имрӯз мо дар бораи ҳамаи бозиҳо гап намезанем, танҳо дар бораи топ бозиҳо суҳбат мекунем, дар бораи онҳое ки натиҷаашон аҳамият дорад ва саволҳои зиёд гузошт. Ман мисли ҳамеша фикри шахсии худро мегӯям ки ҳақ буд, ки хато кард ва дар куҷо бозӣ ҳал шуд ва чаро баъзе натиҷаҳо тамоман тасодуфӣ нестанд. Бе суханҳои хушк, бе қолаб, танҳо таҳлил, танҳо эҳсос ва танҳо он чизе ки воқеан дар майдон рух дод. Пас бароҳат нишинед, видеоро то охир тамошо кунед ва ҳатман дар комментариҳо фикри худро нависед. Биёед якҷо он бозиро муҳокима мекунем. Рафтем. Челси Эвертонро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард ва агар росташро гӯем, аз рӯи худи бозӣ каме тааҷҷубовар буд ки онҳо чӣ хел ин бозиро бурданд. Бозӣ хеле суст гузашт. Ин он гуна футболе набуд ки тамошаш лаззат бахшад ё бигӯем ки Челси пурра ҳукмронӣ кард. Аммо бо вуҷуди ин даста тавонист натиҷаро нигоҳ дорад ва то охир ғалабаро бигирад ва маҳз ҳамин чиз муҳимтарин аз ҳама аст. Бале, бозӣ зебо набуд, аммо ҷиҳатҳои мусбат ҳастанд. Аввалан Палмер гол зад. Ҳамин як гол кайфияти умумии бозиро дигар кард. Дуюм, Палмер оҳиста-оҳиста ба формаи хуб бармегардад ва ин дар бозӣ эҳсос мешавад. Пас аз як қатор натиҷаҳои бад, ҳар гуна пирӯзӣ барои даста рӯҳия мебахшад. Пас аз 5 бозии пайдарпай беғалаба, танҳо бурдани як бозӣ ҳам аллакай қадами калон аст. Агар дар бораи бозингарони алоҳида гап занем, эҳтимол беҳтарин бозингари бозӣ Мало Гюсто интихоб гардид барои амали голҳояш. Ӯ воқеан хуб бозӣ кард, аммо ман мехоҳам махсус дарвозабон Санчес ва ҳимоятгар Фафанаро қайд кунам. ҳардуяшон бо эътимод ва ором бозӣ карданд. Санчес қариб хато накард, ҳамаи чизро бо хунукназарӣ анҷом дод ва Фафана боз такрор мекунам. Фафана ба ман бисёр писанд омад. Барои ман ӯ як муҳофизи воқеан қавӣ аст. Агар Фафана ақаллан як сол бе ҷароҳат бозӣ кунад, ҳама дар бораи ӯ ҳамчун яке аз беҳтарин муҳофизони марказии ҷаҳон гап мезананд. Ӯ қувват дорад, бозиро хуб мехонад, ҷангҷӯ аст ва ба худ боварӣ дорад. Дар чунин бозиҳо ин хислатҳо хеле равшан дида мешавад. Ва чӣ қадаре ки Марескаро танқид кунанд ҳам дар бисёр мавридҳо ин танқид дуруст аст, аммо дар масъалаи муҳофизони марказӣ ӯ ҳақ буд. Бо дифои қавӣ мумкин аст бозиҳоро дар синф бурд, мисли ҳамин бозӣ бо Эвертон. Зеро агар росташро гӯем, агар дирӯз дар маркази дифоъ Тосин ё Бадиашвили мебуданд, эҳтимол ҳисоб 2-2 ё ҳатто 2-3 мешуд ва Челси ин бозиро мебохт. Аммо бо Фафана ва як дифои нисбатан устувор даста оромона бозиро назорат кард ва ғалабаро гирифт. Як мавзӯи ҷиддӣ хастагӣ аст. Ҳоло ҳам Кукурела ва ҳам Энцо Фернандес сахт ба истироҳат ниёз дорад. онҳо 8-10 бозиро пайдарпай бо фосилаи хеле кам бозӣ мекунанд. Ин барои ҳар як футболбоз бисёр вазнин аст. Онҳо на танҳо ҷисман, балки равонан ҳам хаста мешаванд. Ва дар ҳамин ҷо ҳама дар бораи ротатсия ҳарф мезананд. Аммо масъала танҳо дар он нест ки Мареска ротатсияро кам истифода мебарад. мушкили аслӣ дигар аст. Дар ҳайати ҳозираи Челси бозингароне нестанд ки тавонанд Энцо Фернандес ва Марко Кукуреларо ба таври хуб иваз кунанд, хусусан дар он ҳолатҳое ки ҳамеша лозим меояд Палмер ва Кайседоро иваз кунӣ. Дар баробари ин Ҷеймс ва Фафанаро ҳам бояд эҳтиёт кард, то боз ҷароҳат набинанд. Як чиз аст вақте ки ту танҳо як ё ду бозингари калидиро иваз мекунӣ ва тамоман чизи дигар аст вақте ки асоси даста он бозингароне ки тамоми бозӣ ба онҳо вобаста аст, ҳатто нисфи мавсимро бе хастагии сахт гузаронида наметавонад. Ин аллакай мушкили умумии даста аст, на танҳо айби як мураббӣ. Албатта мухлисони Челси аз бозгашти Палмер хурсанданд, зеро оғози мавсим барои даста чандон хуб набуд. Аммо дар аввалин лаҳзаи воқеан хатарнок Палмер фазои холиро меёбад, бо синфи баланд эпизодро ҳал мекунад ва оромона гол мезанад. ана ҳамин аст сатҳи баланд, ана ҳамин тавр суперстар худро нишон медиҳад. Бале, ҳатто вақте Палмер дар беҳтарин форма нест ҳам ҳузури ӯ дар майдон ҳис мешавад. Инро ҳам дастагонаш ва ҳам рақибон мебинанд. ӯ боварии даставиро зиёд мекунад ва ба бозӣ таъсир мерасонад ва ман бовар дорам ки ҳатто Палмери на он қадар омодаам айни ҳол аз ҳар як бозингари дигари хатти ҳамлаи Челси беҳтар аст. Шумо чӣ мегӯед? дӯстон, имрӯз низ давоми бозиҳо дар топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед.
ливерпул брайтонро бо ҳисоби 2-0 бурд ва қаҳрамони асосии бозӣ албатта Экитеке шуд ки 2 гол зад. Ӯ боз як бори дигар натиҷаро ҳал кард ва ғалабаро барои даста овард. Ҳар қадар бештар ба бозии ӯ нигоҳ мекунӣ, ҳамон қадар мефаҳмӣ ки гӯё ин футболбоз умуман мушкилии одат кардан ба премер-лигаро надорад. Чунин менамояд ки ӯ тамоми умр дар ҳамин чемпионат бозӣ кардааст. Аммо ҷолибтарин лаҳзаи ин бозӣ ростӣ баромадани Муҳаммад Салоҳ ба иваз буд. Ин як лаҳзаи хеле эҳсосӣ шуд. Мухлисони Ливерпул дар Энфилд ӯро бисёр гарм пешвоз гирифтанд. Ҳама кафкубӣ карданд, ҳама аз бозгашти ӯ хурсанд буданд. Ин хеле хуб эҳсос мешуд. худи Салоҳ ҳам бо рӯҳияи хуб ба майдон баромад, бо хоҳиш, бо энергия ва бо омодагӣ барои кӯмак ба даста. Агар Салоҳ ҳамин тавр бозӣ кунад, дигар ягон савол намемонад ки кӣ бояд дар ҳайати асосӣ бозӣ кунад. Ҳамаи чиз равшан мешавад. Бале, ӯ 2 лаҳзаро аз даст дод. Бале, дар охири бозӣ як ҳолат буд ки бояд гол мешуд, аммо ӯ натавонист ба дарвозаи холӣ гол занад. Вале чунин ҳолатҳо дар футбол мешавад. Муҳим он аст ки аз рӯи бозӣ ӯ хеле фаъол ва пурэнергия буд. Ман ростӣ дар ёд надорам ки кай бори охир Салоҳ ин қадар зиёд пасҳои хуб зери зарба дода бошад ва ин қадар бисёр лаҳзаҳои хатарнок эҷод карда бошад. Ӯ ҳамеша дар бозӣ иштирок мекард, ҳамеша тӯб мепурсид ва ҳамлаҳоро тез мекард ва ҳамлаи Ливерпул хеле хатарноктар менамояд маҳз вақте ки Салоҳ тӯбро танҳо барои худ нигоҳ намедорад, балки онро бо дигарон тақсим мекунад. қисми зиёди бозӣ маҳз аз тариқи ӯ мегузарад ва дар ҳамин бозӣ ӯ худро ҳамчун роҳбари ҳақиқии даста нишон дод. Ва боз мо ба мавзӯи Исак бармегардем. Ростӣ ман аллакай намедонам чӣ гӯям. ӯ чанд бозӣ пайдарпай дар сатҳи хеле паст бозӣ мекунад. Ман дар ҳайрат мемонам ки чӣ хел чунин бозингар ки ин қадар бад бозӣ мекунад. Гӯё касе дар бораи ин зиёд гап задан намехоҳад, аммо ҳақиқат ҳамин аст. Ман намефаҳмам ба ӯ боз чанд бозӣ лозим аст то ба ҳамон формае ки Арне Слот дар бораи он мегуфт баргардад. Бо чунин бозӣ ростӣ беҳтар аст ӯро умуман ба майдон набароранд. ӯ аллакай 3 ё 4 мавсим дар премер-лига бозӣ кардааст. ӯ аз лигаи дигар наомадааст, танҳо аз як дастаи англисӣ ба дастаи дигари англисӣ гузашт, аммо бозиаш ба ҷои беҳтар шудан бозам бадтар мешавад. Акнун танҳо муқоиса кунед, ба Экитеке нигоҳ кунед. ӯ аз Бундеслига ба премер-лига омад, ба яке аз сахттарин лигаҳои ҷаҳон ва ӯ тавре бозӣ мекунад ки гӯё ҳамеша дар ҳамин лига будааст. ӯ ба майдон мебарояд, гол мезанад, лаҳзаҳоро ҳал мекунад ва ба Ливерпул ғалаба меорад. Бе баҳона, бе интизории дароз, бе сухан дар бораи мутобиқшавӣ. Ана ҳамин аст фарқият. Яке ҳамеша формаашро меҷӯяд, дигаре танҳо мебарояд ва натиҷа нишон медиҳад. Аммо агар дар маҷмӯъ нигоҳ кунем, барои мухлисони Ливерпул муҳимтарин чиз ҳатто ҳамин бозии ҷудогона нест, балки силсилаи натиҷаҳо аст. Пас аз 3 мағлубияти пайдарпай, даста аллакай 5 бозӣ мешавад ки мағлуб намешавад. 3 ғалаба ва 2 мусовӣ. Ин як қадами хеле муҳим аст ки ба даста ва ба мухлисон бовариро бармегардонад. Ливерпул оҳиста оҳиста устувор мешавад. Бозингарони роҳбар пайдо мешаванд. Салоҳ бармегардад. Экитеки дастаашро мекашад ва худи даста бештар якҷоя ва бо эътимод ба назар мерасад. Бале, саволҳоам ҳастанд, мушкилиҳоам ҳастанд, аммо маҳз ҳамин гуна пирӯзиҳо оғози роҳи дуруст ба ҳисоб меравад. Арсенал бо Вулверхэмптон бозиро то охир бурд ва дар дақиқаи 92 бо ҳисоби 2-1 ғалаба кард. Онҳое ки ин бозиро тамошо карданд, маро хуб мефаҳманд. Ин аз ҳамон бозие буд ки даста барои чемпионӣ меҷангад, аммо худи бозӣ тамоман осон намешавад. Арсенал ҳатто натавонист аз бозии кушод гол занад, бо дастае бозӣ мекард ки дар поёни ҷадвал қарор дорад. Росташро гӯям, Арсенал дар ин бозӣ худ коре накардааст. Ҳамаи чизро худи Вулверхэмптон ҳал кард ки гӯё худаш қарор дод тӯбро ба дарвозаи худ занад, то Арсенал дар ин мавсим шанси чемпионӣ дошта бошад. Хандаовар аст, бале, аммо ҳамин гуна бозиҳоро баъд чемпионӣ мегӯянд. Вақте бозӣ намеравад, ҳамаи чиз сахт аст, вале ту ба ҳар ҳол 3 холро мегирӣ. Ба назари ман, бародарон, ин бозӣ барои Арсенал як лаҳзаи бисёр муҳим буд. Ин ҳатто танҳо як ишора набуд, балки як огоҳии ҷиддӣ буд. Агар дар чунин бозӣ 2 холро аз даст медоданд, фикр мекунам даста аз ҷиҳати равонӣ барои 5-6 бозии оянда мешикаст. Дирӯз бошад, ростӣ бахт ёрӣ кард. Гӯё ҳамаи чиз ба фоидаи Арсенал гузашт. Худо раҳм кард. Акнун Арсенал бояд қарор гирад. Ё худро ҷамъ мекунад, хулоса мебарорад ва роҳи чемпиониро идома медиҳад, ё баъд аз чунин бозӣ оҳиста оҳиста бо фикри чемпионӣ хайрбод мегӯяд. Ана ҳамин аст лаҳзаи ҳақиқӣ. Аммо муҳимтарин чизе ки бояд дар бораи он гап занем,
Gyökeres аст. Дар бораи ӯ хомӯш шудан мумкин нест. Дар 5 бозии охир барои Арсенал ҳеҷ чиз, на гол, на ассист, на ягон фоида. Ҳамагӣ 6 гол дар 19 бозӣ пас аз трансфер ва ин бозингар бо нархи 63 миллион евро ва боз 10 миллион евро бонус харида шудааст. Ин аллакай нокомии пурра аст. Баъзан чунин ҳис мешавад, ки ӯро танҳо барои нишон додан ба мухлисон овардан, гӯё бигӯянд: бинед, мо бомбардир гирифтем, аммо дар асл Хаверц ва Мерино дар ҳамла беҳтар ба назар мерасанд нисбат ба Gyökeres. Инро тамошо кардан ҳатто каме хандаовар мешавад. Дар чунин бозии тартибдода ва хуб сохташудаи Арсенал як бозингари қариб 2 метра дар майдон давида мегардад, аммо тамоман бетартиб. Гоҳ ба тӯб меравад, гоҳ аз тӯб дур мешавад. Баъзан ӯро на бозингарони худӣ мефаҳманд ва на рақибон, ва ту худат мепурсӣ чӣ хел чунин мешавад. Ба ӯ гӯё ҳамаи чиз намерасад. На қувваи таранӣ дорад, на ҳаракати хуб, на ҷасорат, на ҳисси голзанӣ. Ӯ на таран аст, на технар, на ҳамлагари кушанда. Ягон бартарии равшан надорад ва баъзан ҳатто фикр мекунӣ, пас чемпионати Португалия чӣ қадар заиф аст агар ту дар он ҷо ин қадар гол зада бошӣ. Ва ростӣ баъзан ба ин хулоса меоям, ки беҳтар мебуд Арсенал ҳадди аққал дар моҳи январ Ҷейми Вардиро то тобистон мегирифт. Ӯ ба футболи Англия одат кардааст, премер-лигаро хуб мешиносад ва ҳатто дар 38 солагӣ дар Италия бозингари моҳ шуд. Барои нимаи дуюми мавсим чунин футболбоз метавонист ба Арсенал фоидаи бештар орад нисбат ба Gyökeres. Ҳамин тавр не бародарон? ҳамин таро ғалаба аст, 3 хол ҳаст, ҷадвал хуб ба назар мерасад, аммо баъд аз ин бозӣ саволҳо кам нашуданд, балки бештар шуданд ва дигар намешавад вонамуд кард, ки гӯё ҳамаи чиз хуб аст ва ҳамаи чиз зери назорат мебошад. Барселона новумин бозии хонагии худро пай дар пай бурд. Дирӯз дар майдони худ Осасунаро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард. Ман махсус таъқид мекунам, ки ин маҳз новумин ғалабаи хонагӣ буд, чунки бозии навбатӣ дар Камп Nou танҳо охири моҳи январ мешавад. Яъне ин охирин бозии хонагӣ дар ин соли 2025 буд ва хеле муҳим буд, ки Барселона онро барад. Бозӣ осон набуд. Бар зидди чунин рақиби хеле дифоъкор ҳамеша бозӣ кардан душвор аст. Осасуна амиқ ниш аст, ҳамаи роҳҳоро баст ва қариб ба ҳамла намебаромад. Ростӣ то миёнаи қисми дуюм умуман боварӣ набуд, ки Барселона гол мезанад. Тӯб дар ихтиёр буд, назорат буд, фишор ҳам буд, вале ҳамеша чизе намерасид. Дар баъзе лаҳзаҳо бахт набуд, дар баъзе ҷойҳо бозингарони хатти ҳамла хато мекарданд, аммо дар охир фарқи сатҳ кори худро кард. Дар як лаҳза Педри тӯбро пеш бурд, лаҳзаро дид ва ба Рафиня пас дод. Рафиня ҳам хеле зебо зарба зад. Ана ҳамин аст сифат, ана ҳамин аст бозингаре, ки метавонад бозиро дар як лаҳза ҳал кунад. Муҳимтар аз ҳама Барселона 3 холро гирифт ва ҳамоно бо эътимод пешсафи чемпионат мемонад. Бале, на ҳамаи чиз барор гирифт. Бале, бозӣ комил набуд, аммо даста доимо ба лаҳзаҳои хатарнок мерасид. Тӯбро нигоҳ медошт ва дар охир рақибро шикаст дод. Рафиня то гол бисёр кӯшиш мекард. Давид ҷангид, вале муддати дароз барояш ҳеҷ чиз намешуд. Аммо як лаҳза шуд, гӯё як тугма пахш шуд. Ӯ 2 гол зад ва ин бозиро пурра барои Барселона бурд. Ин ғалаба бисёр муҳим буд, чунки дар пеш бозӣ бо Виларреал аст, ки дар ҷадвал наздик аст ва он бозӣ хеле душвор мешавад, зеро Виларреал рақиби осон нест бародарон. Дирӯз мо ин бозиро дар эфири зинда дар канали Telegram тамошо кардем ва он ҷо ман гуфтам, ки дар ин мавсим ба Барселона маҳз чунин ғалаба намерасид. Ғалабае, ки Рафиня худаш баромада бозиро ҳал кунад. Дар мавсими гузашта дар бозиҳои аз ҳама мушкил маҳз Рафиня голҳои ҳалкунанда мезад ва холҳои муҳим меовард. Вақте ки дар ин мавсим ӯ ҷароҳат гирифт, Барселона чунин бозингаро сахт эҳсос кард, касе ки метавонад дар як лаҳза ҳамаи чизро ҳал кунад. Ҳоло Рафиня дубора ба формааш баргашт ва Барселона боз 3 хол гирифт. Ин барои даста хеле муҳим аст. Албатта бояд дар бораи дифоъ ва Жоан Гарсия ҳам гап зад. Муҳимтарин чиз дарвозабони Барселона бозиро бегол гузаронд. Онҳо гол нахӯрданд. Мо ҳама медонем, ки Барселона қариб ҳамеша гол мехӯрад. Ҳатто вақте ки Гарсия хуб бозӣ мекард дар хатти дарвоза, ҳимоятгарон бисёр хато мекарданд. Домани офсайд на ҳамеша дуруст кор мекард. Касе дер мерасид, касе аз хат мебаромад. Ва дар ҳамин ҷо як чизи ҷолиб аст. Шояд шумо бихандед, аммо Барселона ҳамаи бозиҳоро бурдааст, ки дар маркази дифоъ Жерар Мартин бозӣ кардааст. Ки фикр мекард? Ки интизор буд, ки ӯ Иниго Мартинесро иваз мекунад, вале ӯ ҳам бо пои чап бозӣ мекунад, мисли Мартинес, ва таҷрибаи Ханси Флик воқеан баромад. Дирӯз Жерар Мартин бисёр хуб бозӣ кард, ростӣ хеле хуб. Ман фикр мекунам, ки пас аз ин бозӣ Рафиня силсилаи нави голзании худро оғоз мекунад. Барои Барселона осон набуд, вале ҳадаф равшан буд, нақша фаҳмо буд ва даста аз ӯҳдааш баромад. Барселона аллакай 7 ғалабаи пай дар пай дар Ла Лига дорад пас аз мағлубият аз Реал Мадрид ва дар пеш чӣ хеле ки гуфтем бозӣ бо Виларреал. Ва қариб фаромӯш кардам Эрик Гарсияро.
рости ин як булдог дар паҳлӯи педри аст. Агар Касадо дар мавсими гузашта хуб буд, ҳоло Эрик Гарсия бозам беҳтар шудааст. Дирӯз ӯ бозии аъло гузаронд. Баъд Френки де Йонг ба ҷои ӯ баромад ва сар кард тӯбҳоро ба канорҳо паҳн кардан. Бозӣ зинда шуд, аммо ҳоло Эрик Гарсия яке аз беҳтарин бозингарони Барселона аст. Касе ки мебинад медонад. Ва дар охир ба ҳамлаи Барселона нигоҳ кунед. Дар соли 2025 Барселона лаке 100 гол дар Ла Лига задааст. Барои муқоиса Реал Мадрид ҳамагӣ 69 гол дорад. Ба фикрам ин рақамҳо худ ҳама чизро мефаҳмонанд. Ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.